ассалому алайкум бародарои азизи, содои хубе, саломатитон хубе? Бародарои ҷон, айҳаматон хоҳиш илтимос мекунам якдонаги лайка биҷуқед ва ҳатман подписатсия кунед. Колокольчики канала гирён кунед, ки хабарҳои нави видеоро бифаҳмед ва раҳмат барои дастгиритон. Илтимос подписатсияро фаромӯш накунед. Бародарои ҷон, имрӯз 12 май соат 8:52 ба вақти Москва ва 10:52 ба вақти Тоҷикистон. Ва курси имрӯзаи ман бародарои ҷон 1000 рубл чиқаде ки мебинен, 1000 рубл 187 сомон, 187 сомон ва доллар бошад 14,98, евро 14,25, курси Казахстан 6618 танга. бародарои азиз, боқӣ сарбаланду обод бошед. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Илтимос подписатсияро фаромӯш накунед.